идомаи барнома наворҳои дастраси мо гашт ки дар он содиршавии авбошӣ қасдона бо оқибати расонидани зарар ба саломатӣ ҷой дорад. ҷинояти мазкур санаи 5 апрел дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шуда, мақомоти тафтишотӣ бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ ду иштирокчии ҳодисаро ба ҳабс гирифт. тавре аз наворҳои камераи мушоҳидавӣ дида мешавад дар ҷои ҷамъиятӣ кӯчаи Ҷалолиддини Румии шаҳри Хуҷанд муҳорибаи танбатан, истифодаи предмети оҳанӣ ва воситаи нақлиёт ба ҳайси олоти ҷароҳатрасонанда аз ҷои доштани ҷинояти авбошӣ дарак медиҳад. ҳодисаи мазкур санаи 5 апрел тахминан соати 16:10 ба вуқӯъ пайваста худи ҳамон рӯз аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд ва иштирокчиёни ҳодиса муайяну дастгир шуданд. муноқиша байни шаҳрвандон Мирбобоев Баҳром Зикруллоевич соли таваллудаш 1984 ва Ҳасанов Далер Набиҷонович соли таваллудаш 1996 дар натиҷаи мавҷудияти баҳсу номуросоӣ ба вуқӯъ пайваста, онҳо аз ҳиссиёти авбошӣ якдигарро латукуб ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. бо мусоидати сокинони маҳалла ва роҳгузарон кирдори авбошона хотима ёбад ҳам бадтар, шаҳрванд Назир Ҳасанов аз муноқиша огоҳӣ ёфта ба ҷои ҳодиса назди ҷияни худ Далер Ҳасанов меояд ва онҳо барои гуфтугузор ба назди хонаи Мирбобоев мераванд ки муноқиша шадидтар гашта Баҳром Мирбобоев сабукрави тамғаи Мерседес Бензро ба ҳаракат дароварда бо истифода аз он Назир Ҳасановро пахш карда ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад ки бо бардошти зарари миёна ба саломатӣ дар беморхона бистарӣ мешавад. иштирокчиёни ҳодиса Баҳром Мирбобоев ва Далер Ҳасанов дар содир намудани ҷинояти авбошӣ гумонбар буда, тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дар асоси он чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.